Badik Hamon badikeki Doi menolit Iga Production. Best Rap Stars Records. Bahri didanet VIP гадои хонад мешидум туда наздик шам гуфта парени дагонат мешидум ҳама корам мекардум ҳар қадамат хабардошам дидум да бағали балабол зандошам касое ки сухта касое ки дард дорен номи асри бистияга асри ғам дард монен дилат ғайри маҷое бистодами дига дора чашмом ишқи тыра дида истода гирия дора баҳоли ғам зада диле надоре ки сӯза бага ба ғам гузарон ай пишти маи қарӯза кай меша ёди ма тыра ай хонат берам бирора барои ёфтанам гарди ҳама мазори дунёра ва куҷои ту доашиқам ки худам айронам ту чӣ дорӣ ки ай пишта дар шавда ҳар ҷо пиёнам ҷигари бирёнаму и дила ки гирёнима ки шавда бағали кадом мирға ёрима маҷнуне ҳастам ки ҳар лаҳза лайлира да фироқ шай чашми лайлима да невда пацана кашилок шай кай миёри дилера ки нашид сои биш када мерам ба худо ай баради қағама пушт када саги пишти дарам мешай оли бебиёя вақтиш нагу дӯст медорӣ ки и дӯстдорира вақткаш нагу сахтиш расидак у дили нозуки тыра рӯземия ҳичка намебардора нозои тыра рӯземия ҳичка намебардора нозои тыра мемулум шаашалима ба ишқим зор мешай гуле ки хазон намешид рӯзаш мияхор мешай у чехшругӣ намемонад дар рӯи бенури ту ҳозирашта ба макияж да инстаграма шури ту пацана мухлиси телабо у чашмай сиёта ёброй ту ай просмотри трекой мада зиётай неки долга намерай ба и фели рафторат ки дад разбор надора вақте фироя ай торы ба иқа кори ҳаромат ай худо натарсиди хела тақсим кади гашти ба орзуҳот нарасиди кайф мехости мошин ба мошин тыра тобатан квартира да под кайфи доруи хобатан ҳаёта сухти ҳамун шаб куҷо шикоят мекунӣ у шаб чор ба як бидай ком шави навад мекунӣ ай худо кошки мемурдӣ ай қадар гуноҳ да харгӯшакам ахир зади ту қапи гиргода диле дорӣ ки тамоман парвои ман надора чашме дорӣ ки маране дигара нигоҳ дора дасте дорӣ ки ай гардани ҳар касо гӯш мекард ақле дорӣ ки ҳар секунд мара фаромӯш мекард лаве дорӣ ки да лави дигаро тар мешид дилат бояд пок мешид дастат пеши бар мешид ба ақл мебуди почоҳот беруна намедид ба ҳоли тии пасти рӯзиқа мардум намехандид